Акаи гурӯҳи мараби иш бахдаш качоб, ини сеташ ҳофиз, иш навистагиша хонда наметавонам. Ҳа, неки рост меги, гапат ҳаққа. Сабт кардам. Тез пичина дар ҷош бимон. То ягон корнамоӣ накунӣ, пичина умуман намехӯрӣ. Э, хирса, гум шадам, та бигӣ бо навбати ту шидакум, навтара хаб дам, та бигӣ хаб, э, хаб, э, э, хай мурдум, мурдум. Шеф, шеф. Чӣ? Оча, ота ҳамо. О, ё маҷлиси ҳаққонӣ кардиян ку? Ширинакора бинед. Биё бирем торт мехӯрем. Э, ам хеле кура кӯдаки изо мекашам. Э, ам хеле кура кӯдаки изо мекашам. Ин акнун мана бовар мекунанд. Э, Чайданов, ту чӣ раи мо ба ҷо карданӣ? Ҳичи не? Ба нағзӣ кассетара мада бите. Наметам. Оча, ота, як бор биён инайра гӯш Салом, кунем. бача. Биён инҷа. Ба гӯш кун. Айма гирехта наметонӣ, беҳуда кӯшиш накун. Ана. Э, битема. Ку бигиш? Ай. Қапидам, ай хидмай. Ана мехе. Э, мара, сарте мара, айма дур бигиред, гуфтум ку. Бин, хайрият, бачаҳо ҷура шидиянд. Хайрият. Ҳа, ҳи, ҳа. Ҳамада хай. Мехоҳӣ кати ман бозӣ кунӣ? Ин ака бозӣ мекунӣ. Шеф! Ма барои шеф ҷон наметавонам, ҷон наметавонам, ҷон. Бихапеша. Ура, ма қапам, не ма, не ма. О, о. Кассетара дига дар худ мебинӣ. Дар батут хушрӯ бупарем, паридем, паридем. Кӣ мехоҳад? Воҳ! Конфет қурт кардан? Воҳ! Воҳ! Ота, оча, ира гӯш кунен, ба мада бовар мекунед. Оҳ, боварӣ дорам, ки дар лестница фуромадан наметонӣ. Ту мара хеле гудак кардӣ, иҷа биё, иҷа биё, иҷа биё. Дада, оча. Оча, ота, о шумо куҷо даед? Ҳеҷ кас тай хонада. Куҷо рафта бошанд ё? Оча, ота, вай гав мезана. Роста мегӣ, гап мезана. Чӣ хел иҷа даромадӣ? Ба нағзи кассетара бите, ё ай харгӯши пирит мемонӣ. Не. Чӣ мегӣ, пирсоулоқ, мехоҳӣ ки бинӣ ҳалқа бизанӣ, я? Не, не, хуб намешаву, хай худат хостӣ, чӣ илоҷ? Чӣ мехоҳӣ ки дархоштам бизанам? Ҳо, ту беодобе, падарат ҳай метира. Чӣ хел ба ин ҳафта андомуд ба кӯчаҳо мебурӯӣ? Бас кун. Мада кассетара, а? Ту мехоҳӣ ки гӯшашам биканам, а? Не, битема. Аввал кассетара бите. Кассетара бите. Харгӯшакма бите. Уи, ду булак шид. Иҷа биё Э, ка. бача, мо ту мефаҳмидагем, одамои калонем ку, биё бишинем, маслиҳат кунем, худам ворем гап занем. Айби худат шид, ки ман ай кора ҳозир мекунам. Сарта я мошин компотут мехарам. Компот дига тра ёрдам намекунад. Акама додари туюм, наход додари хта букши. Шид, тамом, кӯдак, та ака парвоз мекунӣ. Бачам, ту чӣ кор кардаистӣ? Ҳичи не? Кассетаи ман. Аки, ту чӣ кор кардастӣ? Ту девона шудӣ, бачам? Айби ман нест, айби нав худшай. Ӯ гунаҳгор? Ман ростша мегӯ, вай гав мезана. Кӯдакҳо ҳамаш гав мезананд. Ин рӯз бо маҷлис карданд, барои саго чизе маслиҳат карданд, ман соз нафаҳмидум гапошона. Сарта ба сари кӯдак намон. Қаҳрам овардаисти, бача. Ора ганда гизала кардӣ. Рост гуфтӣ, гизала кардимона. Гизала шидем. Дар кунҷи Ҳабси хона. хонагӣ мешавӣ. Рӯз мегӣ, як ё ду? Се. Се рӯз. Ҳафта. О, ҳафта. 3 ҳафта. Хубуш як умр. Ҳабси хонагӣ? Ай хона намебурой, кати ҳами додарут мешинӣ, то кати додарут муомилата хуб кардана. Безеб шид ко.